дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни ҷаҳонии Наврӯз дар шаҳри Исфара бо иштироки варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба шоҳмӯд ва волейбол баргузор гардиданд. Мусобиқаи шоҳмӯдбозони ҷавон дар мактаби байналмилалии контакти шаҳр бо иштироки дӯстдорони ин намуди варзиш ҷараён гирифт. дар маросими кушодашавии чорабинӣ қайд карда шуд ки шоҳмӯд яке аз намудҳои варзиши зеҳнӣ буда дар кишвари мо давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мавриди истифода қарор додани як қатор иншоотҳои азими варзишӣ, таъсис ёфтани маҳфилҳои дӯстдорони ин намуди варзиш дар марказҳои таҳсилоти иловагӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сафи шоҳмӯдбозони касбӣ зиёд мегардад. бояд ёдовар шуд ки мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шоҳмӯд дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, варзишгарон дар ҷараёни мусобиқа барои ба даст овардани мақомҳои фахрӣ малакаи маҳорати худро нишон доданд. маврид ба зикр аст ки дар мактаби байналмилалии контакти шаҳри Исфара ба рушди варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, дар ин муассисаи таълимӣ шароитҳои созгори муосир барои машғул шудан ба варзиш ва илмомӯзӣ фароҳам гардиданд. хонандагон имконият доранд дар синфхонаҳои муҷаҳҳази маҳфили шоҳмӯд ин намуди варзишро омӯзанд. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба волейбол дар толори варзишии муассисаи давлатии литсеи рақами 1 шаҳри Исфара доир гардид. дар ин чорабинии варзишӣ дастаҳои волейболбозони ҷавон аз Тоҷикистону Ӯзбекистон иштирок намуданд. бо шарофати сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, варзиш дар Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун ҷузъи муҳими таркибӣ ва пураҳамияти арзишҳои фарҳангӣ гашта, инкишофи варзиш, тарбияи ҷисмонӣ ва дар ин замина солим гардонидани ҷомеа самти афзалиятноки сиёсати давлат ба ҳисоб меравад. қуввоозмоии дастаҳои волейболбозон дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, варзишгарон маҳорату истеъдоди баланди худро нишон доданд. дар натиҷа дастаҳои беҳтарин муайян гардида, ғолибон ва варзишгарони беҳтарин бо тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва медалу ифтихорномаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд.